дар муассисаи давлатии мактаби камонварии вилояти Суғд семинари омӯзишӣ ва машқҳои дастаҷамъона барои камонварони кишвар баргузор шуданд. Чорабинии омӯзишии мазкур дар доираи барномаи Федератсияи ҷаҳонии камонварӣ таҳти унвони роҳи истеъдодҳо барои тими миллии камонварии кишвар бо ташаббуси Федератсияи камонварии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани малакаи маҳорати камонварон ва омода намудани онҳо ба мусобиқаҳои бонуфузи дар пеш истода роҳандозӣ шуд. Ва варзишгарон таи 7 рӯз мутахассиси Федератсияи ҷаҳонии камонварӣ Виктория Ковал аз кишвари Украина нозукиҳои камонвариро омӯзонид. Цель проведения курса – это расширение опыта во всем мире тех экспертов, которые имеют достаточно знаний, достаточно возможностей с целью подтянуть те страны, которые еще этого опыта не имеют. Конечно, хотелось бы нам, как во Всемирной Федерации, чтобы был более конкурентоспособный вид спорта. Поэтому рост результата – наша главная цель. Замечательно это условие, наверное, мечта многих клубов, спортшкол, иметь такой зал, иметь такое поле. Поэтому у вас условия одни из лучших в мире. Действительно, для стрельбы из лука все специализировано, и ваши ребята имеют возможность готовиться и зимой, и летом, и показывать лучшие результаты. дар ин чорабинии омӯзишӣ 17 нафар варзишгар ва 4 мураббӣ иштирок намуда малакаи маҳорати худро сайқал доданд. барои дар сатҳи баланд ҷараён гирифтани ин чорабинии омӯзишӣ ва машқҳои дастаҷамъона дар мактаби камонварии шаҳри Хуҷанд тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё гардонида шуда буданд. дар семинари омӯзишӣ мо теорияи техникӣ ва омӯзиши антидопингро мо гузаштем. худи имрӯз мо машқҳои дастаҷамъона мегузаронем ба тарзи амалӣ, ки дар масофаи 70 метр машқҳои тамринӣ мегузаронем. баргузории ин курси омӯзишӣ ба мо маҳорати баланди варзишӣ медиҳад ва малакаю маҳорати мо баланд мегардад. 6 сол мешавад, ки ба ин намуди варзиш машғул ҳастам. ман аъзои дастаи мунтахиби Тоҷикистон мебошам. дар айни ҳол дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам. ман бисёр аз он хушҳол ҳастам, ки ба мо курси омӯзишӣ ташкил карда шудааст. мо дар инҷо бисёр чизҳои нав ёд гирифтем. боварӣ дорам, ки ин чизҳои ёдгирифтаамонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ истифода мебарем. мураббиёни камонварӣ умед ба он доранд, ки варзишгарон баъди ин чорабинии омӯзишӣ дар мусобиқаҳо малакаи маҳорати баланд нишон дода, парчами кишвари азизамонро боло мебардоранд.